Толибҷон, ма бародаретем. Ягон камбудӣ боша, ягон мушкилӣ боша, мо бартараф мекунем. Ин кори ту нест, Мусуҷон. Ҷураҷон, як назар ба ҳамин атроф кун. бовар кун, ҳамин атрофе ки мо худат гаштем, очаҷон, тамом. худоро шукр. беҳисоб шукрона ки бачаҳо ҳозир партовҳоро ба даруни қуттӣ мепартоянд. кори мо ҳам хеле осон шудааст. анакун имрӯз барвақт ба хона меравем. рост очаҷон, имрӯз барвақттар ба хона меравем. модари ма тоза мекунад. худо та дар ҷои мава, модар та дар ҷои модари мамо.